ман аз бемории сил пурра шифо ёфтам. бале, боз бебистарӣ шудан дар беморхона. бо табобатҳои халқӣ не, гиёҳҳо ва равғану гӯшти баъзе ҳайвонот не. ман ҳам баъдтар фаҳмидам, ки ин усулҳо микробактерияи силро нест намекунанд. табобати бемории силро танҳо бо доруҳои зидди силӣ мумкин аст. ман доруҳои зидди силиро дар хона тибқи гуфтаи духтур пурра қабул кардам. дар 2 ҳафтаи аввали табобат аллакай микробхориҷкунӣ қатъ гардида, минбаъд барои атрофиён безарар шудам. баъди муддате худро пурра солим ҳис кардам, вале табобат давом дошт. онро манъ накардам. табобат андак тӯлонӣ буд. сабр кардам. доруҳо вазнин буданд. бо тамоми иродаам истодагарӣ карда аз табобат саркашӣ накардам. дар соатҳои қабули дору наздиконам дар хона барои ман муҳити тамоман ором муҳайё карда, бо хӯрок таъмин ва бо тасаллои пайваста ба ман умед барои шифо ёфтан бахшиданд. як коса хӯроки ҳамсоя, ки бемордорӣ мушкил аст гуфта равон мекарданд, гувоҳ аз дили бузург доштани мардуми азизамон аст. бигзор касе бемор нашавад. бигзор мардумамон ҳамеша солим бошанд. биёед дар пешгирии бемории сил иштирок кунем. пешгирӣ аз табобат беҳтар аст. барои маълумот ба сомонаи www.bozdoshtsil.tg дароед.